27 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев якҷоя аз мавзеъҳои таърихии шаҳри қадимаи Бухоро боздид намуданд. Ташрифи президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бухоро бо боздид аз қалъаи Бухоро, маҷмӯаи таърихию ёдгорӣ ва оромгоҳи Баҳоддини Нақшбанд, маҷмӯаи Лаби Ҳавз, маҷмӯаи меъмории Пои Калон ва оромгоҳи Исмоили Сомонӣ ҷараён гирифт. Оромгоҳи сулолавии Сомониён ки ёдгории меъмории асрҳои 9-10 мебошад, дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифт. иттилоъ дода шуд ки оромгоҳи Сомониён ҳамчун яке аз дурдонаҳои санъати меъморӣ маҳсули дасти ҳунармандони он замон аст. ин бинои хуштарҳу басозебо ки анъанаҳои меъмории бостониро дар хеш таҷассум кардааст. дар дохили оромгоҳ ҳамчунин худи Исмоил, писари ӯ Насри ду ва чанде аз аҳли ин авлод хуфтаанд. мақбара мураббашакл буда бо гумбази муҳташаме пӯшонда шудааст ки атрофи онро 4 гулдаста ором медиҳад. дар 4 гӯшаи он 4 бурҷ устувор аст ки асос ва қисми болоии деворро ба ҳам пайваста таносубу мавзуният ва салобати оромгоҳро меафзоянд. оромгоҳи Сомониён ҳамчун мазори Исмоили Сомонӣ шинохта шуда тақрибан ягона иншоотест ки аз замони Сомониён ба таври комил боқӣ мондааст. он яке аз нодиртарин ёдгориҳои таърихии Бухорои Шариф ва аз ёдгориҳои нодири Осиёи Марказӣ мебошад. иншоот ба рӯйхати мероси фарҳангии ИСЕСКО низ ворид гардидааст. ҳамарӯза садҳо гардишгар аз тамоми ҷаҳон ба тамошои ин мавзеъ меоянд. ёдовар мешавем ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо талошҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди 1000 сол ба хизматҳои шоистаи Исмоили Сомонӣ ҳамчун аввалин асосгузори давлати тоҷикон арҷ гузошта шуд. аз ҷумла соли 1999 1100-солагии давлатдории Сомониён бо шукӯҳ таҷлил гардида дар шаҳри Душанбе муҷассамаи барқади Исмоили Сомонӣ гузошта шуд. пули миллӣ Сомонӣ ва яке аз ноҳияҳои пойтахт номи ӯро гирифт. خوش آمدید به بخارای شریف. سلامت باشید. سلامت باشید. نوروز مبارک.